Audio Jungle. Audio Jungle. Гавҳари ноёб фарзанд асту бас, ташнагонро об фарзанд асту бас. Зиндагӣ ширин шавад аз мақдамаш, ширу шаҳди ноб фарзанд асту бас. Тифливу домони модар хуб биҳиште будааст, чун ба пои худ равон гаштем, саргардон шудем. Бубинед, чӣ қадар дунёи зебо, дунёи кӯдакона. Ҳама мехоҳад пас аз он ки бузург гашт, бори дигар кӯдак шавад, ба сари зонуи модар сар бимонад ва модар бо лаҳни зебо, бо садои дилнишин суруди Алларо ба гӯшаш садо диҳад. Ин лаҳзаҳои бисёр ҳам зеборо дида, боз кӯдакии худро ба ёд овардам. Худованд ба ҳамаи он нафароне, ки фарзандталаб ҳастанд, фарзандони зиёд бидиҳад ва ба ҳамаи кӯдакони шумо умри дарози пурбаракотро арзонӣ бигардонад. Барҳақ устод Лоиқ фармудаанд: бачагиям бекасу танҳо гузашт, бо дарав, бо хушачиниҳо гузашт, доманаш аз хушапур дар домани саҳро гузашт. Ханда мекардам ба сӯи шаршара, ханда меомад зи ҳар санги дара. Бачагиям ханда бар лаб, лаблаби дарьё гузашт. Шаст меандохтам бар руди маст, то биафтад моҳии тилло ба шаст. Бачагиям бо умеди моҳии тилло гузашт.